салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайр ва шодӣ мегӯям дӯстон азиз ва ҳар ки ҷое бошен худованд нигаҳбонтон боша. ва бародаро чӣ хел дида истодаен дар навори имрӯзаи мо ремонт бо узорни валик. бисёре аз шумо мепурсидем ки ҳами валикҳои гилпартоиро айкиҷо харидорӣ кунем ё ки айкиҷо мақсад рангошона бихарем баъд чӣ тайёр кунем. ё бисёриёр мегуфтем ба краскаи маслини бародар гил мепартоӣ. Не бародаро, мо ба краскаи маслини гил намепартоем, ба эмурсияҳои сперлюкс, ба эмурсияҳои алван, эмурсияҳои яркоқатӣ, ба ҳамин се намуд эмурсия бисёртарак худам тайёр мекунам, гил мепартом ва дар 2 литри эмурсия 6 дона колер ма медозам, 1 қути клей пева. Дилхо колере ки маҳқултонай ҳамун колер метонем бародаро 6 дона добавид кунем ва 1 қути клей певаи қазоқӣ. ва бисёриҳо мегуфтем ки ҳамин рангҳоро айкиҷо дастрас кунем ё ки аппарати айкиҷо бихарем. бародар ҳам аппарати фурӯшӣ дорем, кадоме дар корай, ҳам аппарати фурӯшӣ дорем, ҳам дилхо ранге ки шумо дар маҳқулай тайёр мекунем, равонтон мекунем. ва бисёриҳо мегуфтем ки ҳамин гилпартоиро шарте ба лазер бизанем. бародаро бисёр нависондагиен дар комментария ки шарте ба лазер бизанем ё ки чӣ хел бизанем ва бисёриҳо бо нависондагиен ки ай боло поён бизанем чикор мекунад ё ки ай таҳ боло бизанем чикор мекунад. бародаро ай боло ҳам поён бизанем фарқ надорад кадоме дар чӣ хели маъқулай, чӣ хеле ки мақсад омӯхтае метавонад бизана. ай боло ҳам поён бизани ҳеҷ кор намекунад бародар. гил ами гил мебирояд, ай таҳ ҳам боло бизани ами гил мебирояд бародаро. ва лазера ба чӣ хотир ман истифода мебарам ки баъзе хонаҳо мерай углошон каҷалай вообще угли рост надорад. ба ҳамин хотир ман ба лазер мезанам. бисёртарак ман гила ба лазер мезанам. баъд регировкаша бисёриёр мепурсед бародаро ай кадом угли девор сар мекунӣ, якм сар кардӣ гилша бимон, диюм ҷои бегилира. ҳар яд алишка угла худашам хеле шахматӣ мебирояд. ина нигоҳ кунед чӣ хел баракӣ тайёр рости фасон омадаги ранги абойворӣ тайёр рӯпарӯ нигашт кунӣ. ранги пилус бояд гилот боша, мақсад ҳамин пилусори рисунка бита. ва бисёриҳо мепурсанд ки углоша чӣ кор кунем. бародаро углоро ба ҳамин як гӯшкова ухачистка қатӣ гӯшкова ка ман дар ранг тар мекунам. 4 угла точкача мемонам, ҳар угла ранги рисункаи худашорӣ. ва ина нигоҳ кунем бародаро. ва бисёриҳо мегуфтем ки чӣ ба бародар дар угл зазор мемонад, угл дар камтар зазор мемонад, угла чӣ хеле кунем. вале қатъи агар бизанем болои гила мезанем меша кам ҷазир мекунад. бародаро якм бифуратон 4 угла бизанем. агар бихоҳем ки ҳамун угло зазор натад 4 угла ярятӣ бизанем. баъдан лазер қатъи рост кунем бизанем брен ё ки бе лазерам агар бизанем бизанем брен дигар дар угл ҳамун зазоре ки камтарак мемонад углда намебирояд. ай бари як рият пас ай угл мебирояд. ура метавонӣ як аппарата вардори камтарак ба як тарафи аппарат гилш бизанӣ ё ки метавонӣ гила симат кунӣ ба даст рангда тар кунӣ бизанӣ. ва ҳарка ҳар хел пир мекунам углора. бародаро ина диден чӣ хеле дида истодаен. ина мо гилзанина полни тамом кардем. свети сиёҳ қатӣ ба колери 21 номери 21 қатӣ гил партофтагиам. и гили номери 39 касе дар маҳқулаам хейр ремонто метавонад дар ватсап бинависонад. нашоти нарх наво дар ватсап суҳбат мекунем ва ман ки ҷои дар гил партом гила обязателно лайк мезанам барои моишин шиданаш. бисёриҳо мегуфтанд ки бародар мақсад бе лайк хуба ё ки лақати лайк бизани хубтаре ба долга мерава. ва ҳама касам лайкҳоро мемонем дар канал обуна мешем. касоне ки меҳмонем ва фикрҳои ҳар як шуморо дар комментария интизорум бародаро. ва агар имкониятш боша видеои моро дар имо ватсап поделиса кунем ва нашоти нарх наво аппарати фурӯшӣ ё ремонт дар ватсап бинависонем. иншоалло нашоти нарх наво суҳбат мекунем. чизе ҳаст дар ватсап бинависонем. ба бародаро бисёриёт занг мезанем рост гап кор дем усвед намекунем. ба ҳамин хотир ватсап да бинависонем. тезтарак ҷавоби саволҳои худтонро мегирем. бародаро чӣ саволе ки боша ватсап да бинависонем. иншоалло ки ҳар як шама мехонам саволотонда ответ медиҳам. ва дастгира фаромӯш намекунем. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.